дар ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризо Ҳисор бо ташаббуси соҳибкорон хатнатӯи 50 нафар кудакон аз оилаҳои ниёзманд дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барпо гардид. масъулини мақомати иҷроия ва дигар иштирокчиён зимни шодбошии худ таъкид доштанд ки ҳама ин тадбирҳои иҷтимоӣ дар доираи ҳидоятҳои хайрхоҳонаи роҳбари давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан сарвари давлат Эмомали Раҳмон аз ҷониби шахсони саховатмандони ин диёр роҳандозӣ мегардад. дар баробари барпо намудани тӯйи хатнасур ҳамзамон аз ҷониби соҳибкорон ва мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳр ба ҷамъи кӯдакони хуштоле сару либосу тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ба оилаҳояшон кӯмаки молӣ расонда шуд. бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон оиди бо дастгирӣ намудани оилаҳои камбизоат, ятимону барҷомондагон соҳибкорони ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо таскин гирифтанд ки писарони оилаҳои камбизоатро тӯи хатнатӯй гузаронанд. дар ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо зиёда аз 50 нафар аз оилаҳои камбизоат тӯи хатнасури писарбачаҳоро гузаронда шуд. дар ҳамаи деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо ва муассисаҳои ҳудуди он Наврӯзро бо як шукӯҳу шаҳомати зиёде пешвоз гирифта истоданд. дар ин рӯз аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии тобеи ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризо бо намоиши як барномаи рангин истиқболи Наврӯзро ки ҷашни фароврасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор инъикос намуданд. ороиши дастархони идона ки аз хӯрокҳои миллии хоси наврӯзӣ иборат буда, ҳамзамон нақшу нигори дастони моҳири сокинони ин ҷо пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми наврӯзӣ карда шуд. инак наврӯзи хуҷастапай, наврӯзи дилафрӯз қадамҳои неку бурдбори худро ба диёри мо гузошт. бо омади хеш дунёро рангин, мунаввар ва мардумро хушбахт гардонд. ҳамин аст ки наврӯзу баҳоро зиндашавии табиат ва инчунин эҳёгарии тамоми мавҷудоти зинда мегардонад. пас биёед наврӯзи аҷам, наврӯзе ки аз ниёгон ба мо омада расидааст, онро пос дорем ва ҳамеша кӯшиш кунем ки чизҳои қадимӣ, маросимҳои қадимии худро пос нигоҳ дошта ояндасози ин давлату миллати хеш бошем. воқеан солҳои охир чунин амалҳои нек ва ташаббусҳои хайрхоҳона дар мамлакат аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бештар ба назар расида, шахсони ниёзманд пайваста таҳти ғамхории давлату ҳукумат қарор мегиранд.